ва дареғ буд набуд дар як замоне дар як маконе як подшоҳ буду як вазир. зани ҳарду ҳомиладор буданд. вақту соаташ расиду зани подшоҳ духтар таваллуд карду зани вазир писар. бо гузашти вақт духтару писари подшоҳу вазир ба воя расиданд. рӯзе вазир писари ҷавонашро ба наздаш шинонду гуфт: ҷигарбандам, шукри парвардигор ки ба синни балоғат расидӣ. дилам мехоҳад ки туро оиладор кунаму тӯятро бинам. писараш гуфт: падари бузургвор, агар орзуи шумо ҳамин бошад, магар ман метавонам ки не бигӯям. армони дили ман, хурсанд шуд вазир, хешу табор шудан бо подшоҳ аст. мехоҳам ки инро ба подшоҳ бирасонам. писараш гуфт: ман ҳанӯз ҷавон бошам ҳам шунидаам ки подшоҳон духтаронашонро фақат ба шоҳзодагон медиҳанд. надидаам ва нашунидаам ки подшоҳе ба вазирзода духтар дода бошад. аз ин ҷиҳат хотират ҷамъ аст, гуфт вазир. мо бо подшоҳ дӯстони деринаем. бовар дорам ки подшоҳ хоҳиши маро рад намекунад. хулоса вазир ба подшоҳ дилашро холӣ кард. подшоҳ сухани вазирро шунида сархам карду ба андеша рафт. фикр кард ки кабутар бо кабутар, боз бо боз гуфтаанд: ман подшоҳам, магар вазирзода сазовор аст ки домоди ман бошад. лекин бо вазир дӯстони деринаем. боре нашудааст ки ӯ маро ранҷонида бошад. агар ҷавоби рад диҳам, сахт меранҷад. коре бояд кунам ки ҳам лал ба даст ояду ҳам ёр наранҷад. пас ба вазир рӯ оварду гуфт: дӯсти азизам, ман подшоҳам ва лозим аст ки барои духтарам мувофиқи мартабаам маҳр бигирам, то нагӯянд ки духтари подшоҳ ягон нуқсон ё айбе доштааст ки падараш аз маҳри вай рӯ гардонд. подшоҳ баъди ин суханон маҳри духтарашро гуфт. ҳазор шутури сафед, ҳазор гӯсфанди сиёҳ, ҳазор барраи ширбоз, ҳазор гови сотӣ бо гӯсолааш, ҳазор оҳу барра, ҳазор байтал, ҳазор гургу ҳазор шоҳин, аз атласу шоҳию кимхо ҳазор либосӣ. вазир ин ҳазорҳоро шунида ғамгину маёс ба хонааш баргашт. писараш падарашро дар ин ҳол дида сабаб пурсид. вазир гуфт: писарам, барои подшоҳон дӯстӣ бо касоне ки аз онҳо камтаранд эътибори надоштааст. ман имрӯз бори дигар донистам ки ин ҳақиқати маҳз аст. баъд вазир ҷавоби подшоҳро ба писараш як нақл кард. вазирзодаро ба ҳоли падар раҳмаш омаду гуфт: мард бояд ҳаросон нашавад, мушкиле нест ки осон нашавад. баъди дилбардории падар, вазирзода худро ба сурати қаландар карду шамшеру шашпар, гурзу сипар гирифта аз мамлакат берун баромад. 10 шабу 10 рӯз роҳ гашта ба сари дуроҳае омаду ба кадом роҳ рафтанашро надонист. мушаввааш буд ки саворе бо аспи сиёҳу сару либоси сиёҳ ба сари дуроҳа омад. ҳардуяшон салому алайк карданд. вазирзода ба сару рӯй, чашму абрувони ҷавон ба қаду қомати ӯ нигариста ба зебоии ин ҷавон қоил шуд. чашмони шаҳло, мижгони дароз, абрувони тобон,
рухсораҳои чун себи сурх, рӯи дурахшон. дар бораи чунин ҳусн ҳар чӣ гӯӣ кам асту кам. сиёҳпӯш гуфт: эй бародар, аз куҷо меоиву ба куҷо меравӣ? ман аз фалон ҷо омадам. ба ҳамин дуроҳа расида ба кадом тараф рафтанамро надониста ҳайрон мондам, гуфт вазирзода. ту чӣ мақсад дорӣ? азми сафарат чист? суол кард сиёҳпӯш. вазирзода саргузашташро гуфт: эй бародар, магар дар дунё одам барои зан худро ба ҳар кӯи сарсонӣ мезанад? табассуми далерона кард сиёҳпӯш. марди ҳақиқӣ аввал худро дар майдон нишон медиҳад. ман ба ҷанг рафта истодаам. мехоҳам лашкари подшоҳиро торумор кунам ки кору бораш талаву тороҷи мулкҳои дигар аст. аз як кас ду кас будан беҳ гуфтаанд. агар хоҳӣ бо ман ҳамроҳ шав. писари вазир қабул кард. 3 шабу 3 рӯз роҳ гашта як бегоҳ ба канори шаҳре расида аз асп фуромаданду чодар зада нишастанд. рӯз шуда буд ки сиёҳпӯш карнай кашид ва табли ҷанг зад. подшоҳи мамлакат баромада дид ки ду паҳлавон талаби ҷанг доранд. лашкари подшоҳ бар зидашон баромад. ин сиёҳпӯш водариғ ном пари духтаре буд ки овозаи зебоияш дар саросари олам паҳн шуда садҳо шоҳону шоҳзодагон дар орзуи дидору ҷонфидои ӯ буданд. водариғ чил кокулашро зери кулоҳ пинҳон карда сару либоси сиёҳу ниқоби сиёҳ пӯшида ба майдони набард мебаромад. 40 рӯз беист меҷангиду баъд ба хоби паҳлавонӣ мерафт. писари вазир ки аз ин хабар надошт, лашкари бешумори подшоҳро дида дилаш ваҳм карду худ ба худ гуфт: ман худро ба доми аҷал задам. як кас бо ин қадар аскар чӣ хел метавонад ҷанг кунад? вазирзода дар ҳамин хаёл буд ки водариғ масолеҳи хӯрок оварда ба пеши ӯ монда гуфт: ман ба ҷанг медароям. бегоҳ оши палави бомаза бипас. вазирзода хуб гуфту аз паси кор шуд. водариғ ба ҷанг даромада дар байни чанд соат нисфи зиёди аскарони подшоҳро нобуд кард. вазирзода дасту остин барзада бо ҳавсалаи тамом як дег оши палав пухту ошро дам партофта сиёҳпӯшро интизор буд ки деве омад. худаш як ваҷабу ришаш 100 ваҷаб. омаду аз вазирзода пурсид: камтар хӯрок надорӣ ки бисёр гурсна мондам? вазирзода ки чашмаш ба роҳи сиёҳпӯш буд гуфт: бирав аз дег як кафгир ош бигиру бихӯр. дев ҳамаи ошро хӯрда дегро лесида чаппа карду рафт. вазирзода омада дид ки дег холист. ҳайрон шуду оббо шарманда шудам гуфта саросима як деги дигар ош пухт. так сӯхтаву миёнахому бололанҷ ошро дам партофта буд ки сиёҳпӯш омад. ҳа ку оши пухтаат, бисёр гурсна мондам. вазирзода ошро кашида овард. водариғ вақти хӯрдан гап назаду баъди хӯрдан гуфт: бародар, ман нагуфта будам ки оши ба маза бипас. ту чӣ хел пухтӣ? вазирзода чӣ хел ошро хӯрда рафтани девро нақл кард. водариғ гуфт: пагоҳ ту ба ҷанг меравию ман ош бепазам. аспи маро бигир, либосҳои маро бипӯш. ҳеҷ кас намефаҳмад ки паҳлавони дигар ба майдон омадааст. вазирзода пагоҳӣ сару либоси водариғро пӯшида ба аспи вай савор шуду ба ҷанг даромада лашкари душманро торумор кард. водариғ палавро пухта буд ки дев омад. камтар хӯрок надорӣ? бисёр гурсна мондаанд. шикамашро хорид дев. даро, дар ошхона ош аст. камтар бигиру бихӯр, гуфт водариғ. дев ба ошхона даромадан замон водариғ аз пасаш даромаду дари ошхонаро баст, гардани девро бо шамшир ҷудо кард. калаи дев ба сухан даромад. ҳоло мебинӣ гуфту риши 100 ваҷабааш аз думаш овезон баромада рафт. водариғ аспро савор шуда аз паси вай таъқиб кард. калаи дев ғелон ба таги як санги хона бар ин калон даромаду рафт. водариғ баргашта дастархон густурд. вазирзода ҳам аз майдони ҷанг баргашт. ҳарду обу ошро хӯрданд. сиёҳпӯш ба асп савор шуда вазирбачаро ҳамроҳаш гирифта ба пеши ҳамон санг рафтанд ки каллаи дев ба зераш даромада буд. водариғ ба вазирзода гуфт: бародар,
сангро гирифта парто. вазирзода ҳарчанд зӯр зад, сангро аз ҷояш ҷунбонда натавонист. водареғ аз асб фаромаду бо як зӯр задан сангро бардошта ба як тараф ҳаво дод. нигоҳ карданд ки дар таги санг як чоҳи бетаг. водареғ камандро ба миёни вазирзода баста ба чоҳ фуровард. вай ба нисфи чоҳ расида буд ки фарёдаш баромад. сӯхтам, пухтам, ақиб бикаш. водареғ ӯро кашида гирифту камандро ба миёни худаш баста гуфт: ҳазор сӯхтаму пухтам бигӯям ҳам расанро то охираш сар де. водареғ ба чоҳ фуромад. ҳамин ки ба нисфи чоҳ расид, доду вояш баромад. вазирзода гӯш накарда камандро сар додан гирифт. водареғ ба таки чоҳ расида дид ки ҷои равон асту як қалъа сар ба фалак кашида, на дар дораду на сурохие. лаҳзаи лаби оби равон нишаста дасту рӯяшро шусту гирди қалъаро тамошо кард. ногоҳ ба чашмаш тахтасанге расид ки болои он бо хати ношиносе чизеро навиштаанд. хатро мехонд ки мисли раъду барқ садое баромаду дарвозаи сангӣ бо садои вазнин кушода шуд. ӯ ба даруни қаср даромада дид ки паризоде дар болои тахту ҳамон каллаи ришаш садваҷабаро ба бағал гирифта мегирист. водареғ ин манзараро дида ҳайрон шуду пурсид: ту кисти? инси ҷинси парии паризодӣ? дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? дар бағалат каллаи кист? духтар гуфт: ман духтари подшоҳи мисрам, номам райҳонбибӣ. дар 7-солагиам ҳамин дев маро дуздида ба ин ҷо овард. ҳоло ба 14 даромадам. то ин вақт ҳамин дев парасторам буд. либос меовард, хӯрок меовард. касе сари ӯро аз тан ҷудо кардааст. ман ба мурдаи дев не, ба аҳволи худам гирья мекунам ки акнун чӣ кор мекунам. водареғ калларо аз ришаш дошта чунон ба ҳаво партофт ки ба замин афтоду ба 7 қабати замин фурӯ рафт. ҳамон замон аз ҷои сари дев 500 деви дигар баромад. водареғ ба духтар рӯвард: ту ба он баландӣ баромада бинишин. ман бо ин девҳо ҷангида онҳоро яктарафа карда баъд ба наздат меоям. водареғ шамшерро бараҳна карда бо девҳо ҷангиду ҳамашонро несту нобуд кард. боз яктои дигар зан ки ҷонамон барояд, гуфтанд девҳо. водареғ боз яктои дигар зада буд ки девҳо ҷон гирифта боз ба ҷанг даромаданд. ҳамин хел ҷанг то бевақтии шаб давом кард. лашкари девҳо кушта шуданд, лекин 10-15 деви зуру боқувват зинда монд. саҳар водареғ боз ба ҷанг даромад ва он 10-15 деви зури зиндамондаро ҳам аз пой афтонд. девҳо боз гуфтанд: боз як бори дигар зан ки ҷонамон якбора барояд. водареғ хандида гуфт: кур асояшро як бор гум мекунад. водареғ райҳонбибиро бо ҳамаи хазинаю дафинаи дев ба як сандуқи калон андохту ба каманд баст. вазирзода ба боло кашида баровард. одамизод шири хом хӯрдааст. баъзан ҳирси молу ҳиссиёти худбинӣ ақлашро хира мекардааст. дар сари писари вазир фикре пайдо шуд ки сандуқро бо чизи чорааш гирифта раваду сиёҳпӯшро аз чоҳ накашад. бою ба давлат ки шуд, орзуҳояшро амалӣ месозад. лекин боз дар сараш фикри дигаре пайдо шуд. вазирбача ҳам бошам, дар дунё дӯсти ҳақиқӣ надорам. барои зар шуда ба водареғ хиёнат нахоҳам кард. бо ин нияти хуб расанро ба чоҳ партофту водареғро кашида берун баровард. водареғ калиди сандуқро ба вазирзода доду гуфт: ҳар чизе ки дар сандуқ аст аз они ту, бародар. баъд ба роҳ даромада дар наздикии шаҳри миср чодар заданд. ба подшоҳ хабар расид ки духтарат ёфт шуд. подшоҳ аз ин хабар шод шуда ба истиқболашон баромад. подшоҳи миср барои фарзанди ба ҷон баробараш 7 шабу 7 рӯз тӯй дод. 7 шабу 7 рӯз дар ягон хонадон дег наҷӯшид. аз 7 то 7 сола 7 шабу 7 рӯз аз деги подшоҳ ош хӯрданд. баъд подшоҳ аз водареғ хоҳиш кард ки домуди ӯ шавад. духтари маро бигир, тахти подшоҳиам аз они ту. водареғ даст пеши бар ҷавоб дод: бигузор духтари туро бародарам бигирад. вазирзода ҳам даст пеши бар ба подшоҳ рӯ овард. ман мушкиле дорам.
падари вазирам барои ман духтари подшоҳи мамлакатро хускорӣ кард. подшоҳ нахост ва маҳри зиёд талаб кард. 1000 уштури сафед, 1000 гусфанди сиёҳ, 1000 барраи ширбозу гови зотӣ, 1000 оҳу бо оҳубарааш, 1000 аспи нару гургу шоҳину байтал. агар ман дархости подшоҳро муҳайё накунам, падарам дар назди подшоҳу мардум сархам мешавад. подшоҳи миср суханони вазирзодаро шунида гуфт: ҷамъ кардани ин қадар молу ҷондор осон нест, лекин миср нисфи олам аст, дар ин ҷо ин корро метавон кард. подшоҳ фармуд ки сар то сари мамлакат бигарданду он чӣ ба вазирзода лозим аст ҷамъ биоваранд. надимону аскарони подшоҳ аз пайи кор шуда фармони ӯро иҷро карданд. 1000 уштури сафеду 1000 гусфанди сиёҳ, 1000 аспи нару 1000 гургу шоҳину байталро ба мамлакати писари вазир ронда бурданд. тамоми мамлакатро чорвои майдаю калон гургу шоҳин пур кард. одамон ҳайрон шуданд. мардум ин қадар гургро дида ба воҳима афтоданд ва аз тарс дари ҳавлию хонаҳояшонро бастанд. подшоҳ ин ҳолро дида даст аввал гаранг шуду баъд худро ба даст гирифта ба вазир фармуд ки тӯйро сар кунанд. ҳамин ки тӯй ба охир расид, вақти пеши арӯс даромадани вазирзода шуд. водариғ бо дӯсташ хайру хуш карду ба ӯ як корт тақдим карду гуфт: инро гум накун. ҳар гоҳе ки кортро дидӣ, водариғ бигӯю маро ба хотират биёвар. вазирзода гуфт: ман мехоҳам ки дар назди ман нишонае аз ту не, балки худат бимонӣ. мо бародарони ҷонӣ шудем. ман наметавонам бе ту бошам. водариғ гуфт: ман ломакон нестам, ватан дорам, рӯзгор дорам, маро интизоранд. вазирзода дид ки азми водариғ қатъист, бо ӯ гарму ҷӯшон хайру хуш карда кортро ба соқи мӯзааш андохт. ҳар гоҳи кашидану пӯшидани мӯза ҳар рӯз 2-3 бор бародари паҳлавонаш ба ёдаш мерасид. мӯзаро кашидан замон водариғ мегуфт. арӯсаш, духтари подшоҳ, бо шунидани ин ном ҳайрон шуду боре гуфт: водариғ гуфтед? медонед водариғ кист? аз рӯи шунидам пари духтари баҳодурест ки кору бораш кӯтоҳ кардани дасти подшоҳони ғоратгар, ҳар гуна дуздону роҳзанҳо будааст. вазирзода инро шунида аввал ҳайрон шуд ва баъд дариғу 100 дариғу бахту саодатам аз пеши мани бефаҳм рафтааст, гуфту мӯзаашро пӯшиду шитобон аз хона баромад. рафту ба ҳамон ҷое ки бо водариғ вохӯрда буд расид. баъд сӯи роҳе ки водариғ омада буд 7 шабу 7 рӯз асп давонд. ба ҷое расид ки чӯпонҳо чандин ҳазор сар гусфандро мечаронданд. аз онҳо пурсид: ин гусфандони кист? аз водариғ, шунид дар ҷавоб вазирзода. ҷои зисти водариғ дар куҷост шумо медонед? беқарор шуд вазирбача. не, мо ҷои зисти ӯро намедонем. вай ҳар 40 рӯз як бор омада аз аҳволи мо хабар мегираду меравад. мо аз тамошои ҳусни ӯ лаззат бурда корамонро давом медиҳем, бо таассуф гуфтанд чӯпонҳо. вазирзода боз 7 шабу 7 рӯз асп давонда ба ҷое расид ки галаҳои уштуру асп мечариданд. аз галабонҳо пурсид: ин галаҳо аз кист? аз водариғ гуфтанд ба ӯ. ҷои зисти водариғро намедонед? галабонҳо гуфтанд: не, мо намедонем. дар ҳар 40 рӯз як бор омада аз аҳволи мо хабар мегираду ҷамолашро ба мо нишон медиҳад ва мо 40 рӯзи дигар хурсанд мегардем. вазирзода боз 7 шабу 7 рӯзи дигар роҳ рафта ба ҷое расид ки 40 кас ҷуфт ронда замин шудкор мекарданд. аз асп фуромада ба онҳо салому алайк карда камтар об хост. обро бешитоб нӯшиду баъд пурсид: ин замину мулк аз кист? аз водариғ. ҷои маконашро намедонед? пурсид вазирзода. не, мо ҷою маконашро намедонем, гуфтанд ба ӯ. вазирзода оҳи ба дарде кашида дар ҷояш истод. деҳқони пирсоле ба ӯ зеҳн монда суол кард: писарам, ба ту чӣ алам расид ки ин қадар оҳи ба дард кашидӣ? вазирзода саргузашташро нақл кард. мӯсафед гуфт: писарам, савдои мушкиле ба сарат афтодаю ҳоло ҳам дер нашудааст. ба ҷони ҷавонат ҷабр кардан нахоҳӣ, аз роҳат баргард.
вазирзода ошуфта шуда бо қатъият гуфт: барои ман роҳи бозгашт вуҷуд надорад. ё ба мақсадам мерасам, ё сарамро дар ин роҳ қурбон мекунам. мӯсафед ин суханро шунида илова кард: ин хел бошад, писарам, гӯш кун. боз 7 шабу 7 рӯзи дигар роҳ рафта ба лаби дарёи азиме мерасӣ. аз дарё ки гузаштӣ, дар он лаби дарё як суфа ҳаст. он ҷо ҷои дамгирии водариғ аст. вақте ки ба он ҷо расидӣ, аспатро ба шохи чинор мебандӣ. зери он чинор як кас ба оҳангарӣ машғул аст. ин одам ошнои ҷонии водариғ асту вай макони водариғро ба ту мегӯяд. вазирзода боз 7 шабу 7 рӯз роҳ рафта ба лаби дарёе расид. аз он гузашта аспашро ба шохи чинор басту ба тарафи дӯкони оҳангар рафт ва бо эҳтиром гуфт: ассалому алайкум. ва алайкум ассалом, писарам, биё, хушомадӣ. одамҳои ин ҷо барин наменамоӣ? аз куҷо омадӣ, ба куҷо меравӣ? вазирзода воқеи асараш гузарандаашро нарезондаю начаконда гуфту аз оҳангар илтимос кард ки ҷои зисти водариғро бигӯяд. оҳангар гуфт: хуб, агар ҳамин гапҳои гуфтаи ту рост бошанду худат бо водариғ ошно бошӣ, кор осонтар аст. вазирзода гуфт: ман бо вай 6 моҳ бозшинос ҳастам. борҳо ҳамнишин будем, нону намак хӯрдаем, ҳамроҳ ҷанг кардаем. вақти хайру хуш ҳамин кордашро ба ман дода буд. баъд оҳангар 40 гулмех тайёр карду ба вазирзода доду гуфт: ба суроғи водариғ ту бар ин бисёр касон омада дар роҳ нобуд шуданд. ва як аспи тозиву як бози шикорӣ дорад, ки тамоми рӯз ба 4 тарафи дунё чашм андохта посбонӣ мекунанд. ҳамин ки ягон одамро дар наздикии қаср диданд, овоз мебароранд. водариғ ҳамон замон баромада несту нобудаш мекунад. ба ту як маслиҳат медиҳам. агар аз рӯи маслиҳати ман кор кунӣ, мумкин аст ки ба муроду мақсадат бирасӣ. ту як илоҷ карда ба таги қаср рафта хандақе бикану дарунаш даромада бинишин. баъд аз ними шаб аз дарун саратро барор. аспи тозӣ сари туро дида чиррос мезанад. ту даррав худатро ба зер бикаш. водариғ бебарояду ба ҳар тараф бо дурбин нигоҳ мекунад, ҳеҷ касро намебинад. баъд аспу бозашро ҷанг карда даромада хоб мекунад. боз ту нисфи худатро намоён куну аспу боз ки чиррос заданд дарав пинҳон шав. водариғ боз мебарояду ба 4 тараф нигоҳ мекунад ки ҳеҷ касро намебинад. аспу бозашро сахт ҷанг мекунад. ҳамин вақт худатро то сари зонуят бинамою боз пинҳон шав. аспу боз як нав чиррос мезананд. водариғ боз мебарояду ба 4 тараф нигоҳ мекунад. баъд ба аспу боз мегӯяд: қасам ба номи парвардигор, агар бори дигар дод бигӯед, баромада бинам ки касе нест, сари ҳардуятонро мегирам. ту боз каме исту ин навбат аз даруни чуқурӣ давида баро ва зуд баргашта панаҳ шав. ин дафъа аспу боз сахт чиррос мезананд. водариғ баромада бар 4 тараф назар мекунад ки ҳеҷ касро намебинад. дар ғазаб шуда аспу бозашро мекушад. баъд ту нигоҳ карда бинишин, то ки водариғро хоб барад. сипас рафта ба қаср даромада бубин, хобаш бурда бошад. 40 гулмехро ба замин зада, 40 кокулашро бибанду якбора ба банди дилаш савор шав. водариғ фуро ҳар ки бошад мегирам мегӯяд. аммо ту нафаро, бигӯй ки қасам хӯр, бад мефуроям. вай ҳар хел қасам мехӯрад, нафуро. пас аз он ки хайр қасам ба китобчаи бобукалонам фуро, ман аз тую, ту аз ман бигӯяд, он гаҳ фуро. вазирзода ба қасри водариғ рафта гуфтаҳои оҳангарро иҷро кард ва ҳама кор мисли гуфтаҳои ӯ шуд. баъд аз он ки водариғро хоб бурд, ба қаср даромада дид ки водариғ дар болои тахт гулмехоро ба замин заду 40 кокули водариғро ба гулмехо баст. худаш болои синааш савор шуда ҳамон кортро ба синааш зер карда буд ки водариғ бедор шуд. кортро дар сандуқи синааш диду гуфт: хайрхез, тақдирам бо ту будааст. вазирзода гуфт: не, аввал қасам бихӯр, баъд мехезам. водариғ қасами бисёр хӯрд.
پسر وزیر گفت نه، جدی قسم بخور. با دریغ دید که دیگر علاجی ندارد، گفت با کتابچه بابو کلانم قسم که من به تو هیچ ضرری نمیرسانم. وزیرزاده خست و کوکلون وادریغ را کشاد. وادریغ گفت یک ملا هست، وی را گرفته بیا ما را نکاح کند. وزیرزاده ملا را آورد و خطبه خوانده آنها را نکاح کرد. به ملا یک طبق طلا دادند، قبول نکرد و گفت با من پول در کار نیست، با شما چی لازم است بگویید. گفت وزیرزاده. ملا گفت با من پول و مال نه، ملکه وادریغ یک مراتب جمالش را نشان بدهد بس است. این خبر را به وادریغ رسانیدند. وادریغ هم از پسی 7 پرده رویش را به ملا نشان داد و ملا از هوش رفت. بعد چند وقت که به خود آمد و گفت من به مقصدم رسیدم، خوشبخت شوید. از بین 1 ماه گذشت. وادریغ با شوهرش خرسندانه زندگی میکردند. یک روز وادریغ گفت با من اجازت بده گلای و رمه های در راه دیدت را خبر گرفته بیایم. اگر هر 40 روز 1 بار نروم همه‌اش پهن و پراکنده می شود. وزیرزاده گفت این خیل باشد، من خودم رفته گلای و رمه ها را خبر گرفته می آیم. وادریغ راضی شد و صورتش را به شوهرش داده گفت چپانها، گلبانها همه مشتاق دیداری منند، صورتم را بینند شادکام می شوند. بعد تعیین کرد در همه جا طلبگران من هستند، بعضیشان بسیار زور، صورت را احتیاط کن و گم مکن که به دست یگان کس نافتد. در عقب صورت عکس راه ملک ما را می بیند، آمده تو را می کشد و مرا گرفته می برد. این گپ را سخت به یادت بگیر. وزیرزاده خوب گفته خاطر جمع شد. وقتی بازگشت در لب یک دریا سر و لباسش را کشیده، صورت وادریغ را زیر لباسهایش ماند و آبازی کرد. همین وقت چنگ و غبار برخاست و لباس وزیرزاده را چپه کرده صورت وادریغ را به دریا پرتافت. وزیرزاده من نادان چیکار کردم، بختم را از دست دادم گفته از کرده یک نیز 100 پشیمان شد و اسبش را سوار شده پیش زنش برگشته واقعه را گفت. وادریغ گفت 100 افسوس، هم به خودت ضرر آوردی و هم به من. با گناه تو ما را از یکدیگر جدا میکنند، چون که تو گفته های مرا از خاطر برآوردی. اکنون واقعه را از صورت وادریغ آغاز میکنیم. طلبگران وادریغ به امید آنکه شاید او را دستگیر کنند هم در روی زمین و هم در روی بحر و دریا دام مانده بودند. وقتی که صورت وادریغ را شمال به دریا انداخت، رفته به طور پادشاه قلزم افتید. پادشاه صورت را گرفته در عقبش راه ملک وادریغ را دید و به طرف این ملک لشکر کشید. یک سحری وادریغ نگاه کرد که گرد و اطراف را چون مور و ملخ عسکر زیر کرده است. او خفه شد و بالای سر شوهرش نشسته گریه کرد. آب چشمش بر روی وزیرزاده چکید و او یک قد پریده بیدار شد. وادریغ واقعه را به شوهرش گفت. وزیرزاده برآمده دید که در حقیقت 4 طرف را عسکر زیر کرده است. زن و شوهر لباس جنگی به بر کرده به مقابل دشمن برآمدند. چنان جنگیدند که از جسد مردگان چند تپه پیدا و از خونشان دریا جاری شد. بسیار جنگیدند و هر دو مانده و بیمدار شدند. یک گروه دشمنان از کمین ناگهان برخاسته به وزیرزاده هجوم آورده او را قلم کردند و وادریغ را دستگیر کرده بردند. وزیرزاده آغشته خون و خاک نصف شب به هوش آمد که در بین مرده ها خواب کرده است. خواست بخیزد، مدار جنبیدن نداشت. در همین حالت خوابش برد و یک موی سفید نورانی به خوابش در آمد. هیچ گپ نپسرم، خیز و از پی وادریغ شو گفته تن و بدن وزیرزاده را سیله کرد که او از پیشتر هم با قوتتر شده از جای برخاست. خیست و جامه قلندری پوشیده به مملکت قلزم رفت. پادشاه قلزم وادریغ را برد و توی و تماشا سر کرد. وادریغ گفت شوهر من دیروز که کشته شد، من 40 روز عزا میگیرم، بعد اختیار من به تو. 39 روز مهلت وادریغ گذشت. روز 40 پادشاه قلزم در تردد توی شد. وادریغ خفه و دلش خجل در قصر پادشاه می نشست. همین وقت کنیز پادشاه به لب حوض برآمده به آفتابه طلایی آب گرفتنی بود که قلندری آمد. دخترم این طرف بیا، من از آفتابت آب نشم، ثواب بسیار میگیری. نه، ینگم جنگ میکنند. گفت کنیز. ینگت کیست؟ پرسید قلندر.
янгам водариғ ҷавоб дод канис. Янгат кай медонад ки ман аз офтобаи ту об хӯрдам? биё савоб мегирӣ, гуфт вазирзодаю аз дасти канис офтобаро гирифта обро нӯшида, ангуштаринашро номаълум ба офтоба андохта ба канис таъкид кард. агар янгат ба дастам обрез бигӯяд, камтарак обрез. боз обрез бигӯяд, боз камтар андоз. бисёртар бирез гӯяд, офтобаро чапа карда ҳамаи обро бирезу худат гурез. канис обро бурда буд ки водариғ гуфт: ба дасти ман об бирез. канис камтар об рехт. боз бирез, гуфт водариғ. канис боз камтар рехт. водариғ дурусттарак об рез, гуфта дод зада буд ки канис ҳамаи оби офтобаро чапа карду гурехт. ангуштарӣ рост ба сари ангушти водариғ афтод. ангуштариро дида хурсанд шуда шукр ки зинда будааст гуфту сурфаю тахта кушода тушбера похт. баъд тушбераро дар як хурмача бардошту ба болааш 2 нон монда ба канис гуфт: ин хӯрокро ба меҳмонбаро гӯй ки моҳ 2 ситора тӯда. канис душбераро бардошта мерафт ки бӯи хушаш ба димоғаш заду иштиҳояш қозгир шуд. вай дарав 1 нону нисфи душбераро хӯрд. баъд хурмачаро пеши вазирбача бурду гуфт: янгам гуфтанд ки моҳ 2 ситора тӯда. вазирзода чанд вақт боз хӯроки гарм нахӯрда буд, тушбераро бо 1 нон покиза хӯрду гуфт: рафта ба янгат гӯй ки моҳ 1 ситора ягон. канис рафта ҳамин гапро расонида буд ки водариғ ӯро коҳиш кард: ҳа бадбахт, 1 нону нисфи душбераро хӯрдаӣ ку? канис тарсида хост бигурезад ки водариғ ӯро дошта гуфт: хайр, ҳеҷ гап не, рав хоб кун, гӯй дигарон ҳам хоб кунанд то он ки ман биосоям. баъди он ки ҳама хобиданд, водариғ ба сайизхонаи подшоҳ рафта ба посбонҳо рӯяшро нишон дод. ҳама ҳусни нестарҷаҳонеро дида беҳуш шуда афтоданд. дар омаду аспашро бо зину абзораш бароварда, барои шавҳараш ҳам 1 аспро гирифта пеши ӯ омад. ҳарду савор шуда аз шаҳр баромаданд. рӯз шуд. подшоҳ бедор шуду ба надимонаш гуфт: имрӯз муҳлати азои водариғ буд шуд. ӯро биёреду мулло даъват кунед то моро никоҳ кунад. надимони подшоҳ омаданд ки водариғ дар ҷояш нест. рафта сайизхонаро диданд ки 2 асп ҳам нест. подшоҳ ин хабарро шунида ба ғазаб омад ва аз паси водариғ лашкар равон кард. водариғу писари вазир ба ҷанг даромаданд. подшоҳ 7 маротиба лашкар равон кард. водариғу шавҳараш 7 маротиба лашкари ӯро аз дами теғ гузарониданд. қулзумро ба ҷуз таслим шудан илоҷи дигаре намонд. вазирзода хост сар аз тани ин подшоҳи бераҳм ки ӯро кушта занашро гирифтанӣ буд ҷудо кунад. писари қулзум ки ҷавони нозанину доное буд, сари зону пеши ӯ нишаста илтиҷо кард: ману падарам ғуломи шумо, ҳар чӣ фармоед иҷро мекунем. ин гап ба водариғ маъқул шуд. ба қулзум даст назада роҳ пеш гирифтанду ба ватани писари вазир омаданд. диданд ки падару модари вазирзода ба як ҳоле дар фироқи фарзанди яккаву ягонаашон ғам хӯрдаву нолида ба марги худ розӣ буданд. фарзанди азизу келини маҳваши худро дида шод шуда аз ҷой бархостанд. писари вазир тамоми шаҳрро оинабандӣ карда эълон кард ки 40 рӯз ҳеҷ кас дар хонааш хӯрок напазад. ҳама 40 рӯз ба даргоҳи вазир омада оши тӯй бихӯранд. духтари подшоҳ ки аз шавҳари шаби никоҳ баромада рафтааш умедашро канда буд, хабари тӯйи домодии ӯро шунида пеши падараш омаду гуфт: падари бузургвор, шумо маро ба писари вазир додан нахостед. ӯ маҳри маро аз талаби шумо зиёд дода бошад ҳам ба ман дил набасту шаби тӯй ба ман наздик нашуда баромада рафт. ман духтари подшоҳ меҳрубонии шавҳарро надида номи беваро гирифтам. акнун ягон шоҳзода ба мани бева талабгор намешавад. подшоҳ ин сухани талхро шунида, чун дар он рӯзе ки вазир пешаш хосткор шуда буд, сарашро хам карда ба хаёл рафт. баъд сар бардошту гуфт: хаёли ман хом будааст духтарам, бахти туро барбод додам, аз гуноҳам гузар. баъди тӯй вазирзода ба хаёл рафт. водариғ ба рӯяш зеҳн монду сабаб пурсид. вазирзода гуфт: ман духтари подшоҳро дар бистари арӯсӣ ба ҳоли худ монда рафта будам.
ин дам ӯ ба ёдам расид. Ин духтари ба ном шавҳаркарда чӣ ҳол дошта бошад? Инро аз падарат пурс, гуфт Водариғ. Вазир гуфт: аз ҳамон рӯз ин тараф подшоҳ сархаму ғамгин аст. ӯ мехост ки домодаш шоҳзода бошад. ҳоло ҳар шоҳзода духтарро бева пиндошта ба ӯ талабгор намешавад. духтар дар азоб аст, ба ӯ раҳми кас меояд. Водариғ ин қиссаи аламангезро шунида ба шавараш гуфт: рафтем. ба куҷо? пурсид вазирзода. ба мулки Қулзум. вазирзодаю Водариғ ба ин мулк омаданду ба подшоҳи мулки Қулзуму писари ӯ қиссаи духтари подшоҳи мамлакаташонро нақл карда фармуданд ки ба духтар хостгор фиристонанд. боз тӯй шуд, тамошо шуд. боз 40 рӯз мардум оши подшоҳро хӯрданд. подшоҳ ба муроду мақсадаш расид. вазирзодаю Водариғ шоду хуррам умр ба сар бурда ба камоли пирӣ расиданд. хонандагони азиз, шунавандагони меҳрубон, афсона як жанри аҷиби адабист ки зеҳну андешаро инкишоф медиҳад, хаёлоти инсонро рангин мекунад, забони модарӣ меомӯзад, донишу биниши одамро ривоҷ медиҳад. дар ниҳоди шумо беҳтарин хислатҳои инсониро мепарварад. шояд шумо ин афсонаро пештар шунидаед, аммо шунидан кай бовад монанди хондан. шумо китоби афсонаҳоро дарёфт намуда хонед. афсона бо як бору ду бору се бор гуфтану шунидану хондан ба охир намерасад. афсонаи хуб мисли шери нағз такрор ба такрор хондаву гуфтаву шунида мешавад. ҳар бор ба кас лаззату ҳаловати дигар мебахшад. агар китоби афсонаҳо дошта бошед, ин хуб аст. китобро варақ гардонида расмҳояшро тамошо бикунед. расмҳоро шарҳу эзоҳ бидиҳед. маънии калимаҳои бароятон навро аз падару модар ва бародар ё хоҳаратон пурсед. орзуманди муваффақияти шумоем. акнун барои мустаҳкамии афсонаи хондаатон чанд савол. саволҳо аз афсонаи Водариғ. саволи якум: вақте писари вазиру духтари подшоҳ ба синни балоғат мерасанд, вазир аз писараш чӣ мехоҳад ва дар ҷавоб чӣ мешунавад? саволи дуюм: вақте вазирзода ба тан либоси қаландарӣ пӯшида ба роҳ мебарояд, дар роҳ бо кӣ рӯбарӯ мешавад? саволи сеюм: Водариғ аслан кӣ буд? чаро худаш танҳо ба ҷанг мерафт? саволи чорум: вазирзода чӣ гуна духтари подшоҳро ба занӣ мегирад? оё маҳри фармудаи подшоҳро меоварад? саволи панҷум: вазирзода чӣ гуна Водариғро пайдо мекунаду ба ӯ оиладор мешавад? саволи шашум: подшоҳи Қулзум чӣ гуна вазирзодаро кушта Водариғро мебарад, то ки зани худаш кунад? саволи ҳафтум: Водариғ чӣ гуна худро аз дасти шоҳи Қулзум раҳо мекунад? саволи ҳаштум: оё подшоҳ барои қисмати талхи духтараш худро маломат мекард? саволи нӯҳум: тақдири духтари подшоҳ чӣ мешавад?